салому дуруди худро мерасонам барои бинандагони барномаҳои илм ва технология дар шабакаи Тажлайф. дар мавзӯи пештара мо бо ҳамроҳи шумо анамин телефони мобилиро аз қутияш кушодем, яъне мо онро аз AliExpress харидорӣ намуда будем ва бо ҳамроҳи шумо онро распаковка кардем. Ва вақте ки ман ҳамин телефонро распаковка кардам, бо ҳамроҳи шумо кушодем ва мо дидем ки дар дохили он чӣ дошт, бисёриҳо дар комментариҳо навистанд ва хоҳиш карданд ки пурратар дар бораи он нақл кунам, чунки бисёр хоҳишмандон пайдо шуданд ки мехостанд ки ҳамин телефонро ба худашон бихаранд ва онҳо бисёр пурсиданд ки зарядаш чӣ қадар мебарад, вақти бозӣ кардан телефон гарм мешавад ё не. Умуман дар бораи тарзи кори ҳамин телефони мобилӣ бисёриҳо савол доданд ва хоҳиш карданд ки як видеои дигар алоҳида махсус барои характеристикаи ҳамин телефонро фаҳмондан барои шумо як видеои дигар тайёр кунем ва мо бошем гапи шуморо дар замин нагузоштему ва имрӯз бошад дар бораи ҳамин телефони мобилие ки номаш Dugi Mix аст, хатя не, бисёриҳо навистанд ки Dugi не Dugi Mix хонда мешавад. Мо бошем дар бораи он ва характеристикаи он барои шумо фаҳмонда медиҳем. Рафтем. биёед сараввал оғоз мекунем аз оне ки як бор дигар барои шумо нишон медиҳем ки вақте ки харидем дар комплектатсияи ҳамин телефон чӣ ба мо равон карда будам. биёед коробкаи онро мекушоем. дар дохили коробкааш як намуд браслет ба мо равон кардагӣ буданд ки онро дар қафои телефон мечаспонию ва чӣ хел гӯям, як удобна мешавад барои истифода бурдани ҳамин телефон. ғайр аз ин зарядное устройство, ҳаҷмаш 2 ампер. Зарядное устройствои телефон агар 2 ампер бошад, ин маънои онро дорад ки ин телефон бистрая зарядка дорад, яъне ки телефон зуд заряд мегирад. дар давоми 1 соат ё ин ки 1.5 соат телефон аллакай пур мешавад нисбати он телефонҳое ки дер дар давоми 3-4 соат пур мешаванд. ин кори саросимагӣ нест. ду чихоли дигар барои телефони мо равон карда буданд ки бениҳоят шод гашта будам. ин яке аз он чихолҳое аст ки ба мо равон кардам ва дигар чихолаш ин дар як намуд упаковкаи бениҳоят зебо ба мо равон карда буданд ки вақте ки ман бори аввал дидам хиёл кардам ки ин блокнот аст, чихол нест. вақте ки кушода дидем, ин дар ҳақиқат як намуд чихоли бениҳоят зебо буд. хубии ин чихол дар он аст ки вақте ки мо телефони мобилиро дар дохили ин чихол мегузорем ва яъне дар дохили он бошад, аз болои ҳамин чихол мо метавонем бинем ба мо кӣ занг мезанад, яъне ки вақте ба мо занг мезананд онро бардорем чихолро накушода. инҳоро ҳам як тараф мегузорем ва мегузарем ба қисми асосӣ, яъне дар бораи телефони мобилӣ характеристикаи он барои шумо фаҳмонда медиҳем. рафтем. телефони мобилӣ чӣ хеле ки дар аввал гуфтем, экранаш 5.5 дюйм ва Super AMOLED аст. бисёриҳо савол доданд ки отпечатки палси дорад ё не. бале бародарони азиз, отпечатки палец дорад ва вақте ки мо меҷиқем зуд кушода мешавад. мо барои шумо шуда темаи аслии худашро ба ин телефон мегузорем, яъне дар ин ҷо мо метавонем интихоб кунем ҳар намуд темаҳо ва намуди зоҳирии телефонро ҳамагуна кунем. темаи аслии худашро мегузорем ва то ин ки вақте ки харидорӣ намудед, дар асли телефон анам хел тема дорад. ғайри оддигии ин телефон дар он аст ки яъне телефон безрамочный аст. чӣ хеле ки масалан Samsung Galaxy S8 рамка надорад, iPhone 10 рамка надорад, Xiaomi Mi Mix рамка надорад. яъне ин маънояш он аст ки дар гирду атрофи экрани ҳамин телефон рамка кам аст. 95.6% ҳамин қисми пеши телефонро танҳо экран мегирад, яъне ки танҳо экран аст. рамка қариб ки кам дорад. вақте ки телефонро дар дастат мегирӣ, як намуд эҳсосоте ҳаст ки гӯё ки як экран дар дасти ту аст. ва вақте ки масалан дар ВКонтакте ё ин ки Инстаграм мешинӣ, як намуд ғайриоддӣ аст. як эҳсосоти приятни гуфти гапо ҳис мекунӣ ҳангоми истифода бурдани ин телефон дар асл. акнун оғоз мекунем аз намуди берунаи ҳамин телефон. дар қисми пеши телефон экран аст ва тугмачае ҳаст ки он ҷиқида намешавад, танҳо вибратсия метиҳад, яъне сенсор не аст ҳамин тугмачаи пеши инам. дар қисми поёни ҳамин телефон селфи камера гузошта шудааст ки вақте ки мо суратгиракро дар мегиронем, телефон аз мо хоҳиш мекунад ки онро тоб диҳед, яъне аллакай медонад ки телефон вертикал наистодааст, мо бояд онро тоб диҳем барое ки худамонро сурат гирифтан. дар болояш танҳо як динамик қарор дорад ва датчикое ки вақте ки гап мезанӣ, телефонро ба назди гӯшат мебиёрӣ, экрани телефон хомӯш мешавад то ин ки ба рӯяд ягон тугмачаҳои дигарро наҷиқӣ. анам хел датчико гузошта шудааст. онҳо умуман намоён нестанд. дар қисми рости телефон танҳо тугмачаҳои баланду паст кардани овоз қарор доранд ва ғайр аз ин тугмачаи қулф кардан ё ин ки аз қулф кушодани телефон қарор дорад.
тамом. Дигар дар қисми рости телефон ягон чиз нест. Дар қисми чапаш бошад слот барои гирифтани сим карта қарор дорад. Дар қисми болои телефон бошад тешуки барои наушникро гузоштан, наушникҳои jet 3.5 мм. Дар қисми поёнаш бошад микро USB қарор дорад барои заряд додани ҳамин телефон ё ин ки барои дар компютер зада ягон файл, ягон чизро партофтан. Дар қафои телефон бошад камера, камераш бошад двойная камера, яъне дуто камера дар як қафои телефон гузоштаанд ва вспишка. Дуто камера чӣ гуна кор мекунад ва он чӣ ҳаст, мо дар навори пештара гуфтагӣ будем. Видеои пештара бошад, ссилкаша дар описания ман мемонам, дар омада пурра тамошо кунед. экрани 5.5 дюймаи ин телефон супер AMOLED аст. Шояд бисёриҳо надонанд гӯянд супер AMOLED чист. Ин як намуди экранҳое ҳастанд ки онро компанияи Samsung аввал ихтироъ кард ва компанияи Samsung мебарорад. Шахсан барои ман экрани супер AMOLED бештар писанд аст нисбати экрани IPS. Оперативная памяти телефон 4 гигабайт ва памяти худи телефон бошад, хотираи худи телефон барои мусиқӣ ва ё ин ки дигару дигарҳо 64 гигабайт аст. Оперативная память чист ҳангоме ки мо бо телефон кор мекунем, ҳангоме ки мо якчанд барномаҳоро дар телефон мекушоем, масалан ҳам дар ВКонтакте мешинем, ҳам дар Одноклассники мешинем, ҳам дар YouTube мешинем ва ҳама ҳамин барномаҳоро мо намехоҳем маҳкам кунем. Дар ана ҳамин ҳолат оперативная памяти телефон роли асосиро бозӣ мекунад, чунки вақте ки оперативная память бисёр бошад агар, яъне ҳама ҳамин чизҳоро дар хотири худаш гирифта телефон бошад намечаспад ҳангоми кор кардан. Агар оперативная память чӣ қадар кам бошад, ҳамон қадар телефон мечаспад ҳангоми кор кардан бо якчанд барномаҳо. Дар комментариҳо як подписчики мо навист, савол дод ки ҳастанд телефонҳое ки аз Samsung ҳам хушрӯтар ҳастанд. Бениҳоят намуди зоҳирияшон зебо аст, аммо вақте ки бо он телефонҳо кор мекунӣ, он телефонҳо бениҳоят мечаспанд ва гарм мешаванд. Ба саволи он бародар посух додани ҳастам ки оне ки телефон мечаспад ва ин ки гарм мешавад, ин аз оперативная память ва процессори ҳамон телефон вобаста аст. Яъне ҳангоми бозӣ кардан ин телефон умуман намечаспад. Қариб тамоми бозиҳое ки дар интернет вуҷуд доранд ҳамаашро мебардорад. Барои дар интернет нишастан, яъне масалан ба сомонаҳои тоҷикӣ, ба сомонаҳои интернетӣ вақте ки мо медорем, ин сомонаи Афанди шоу, масалан дар он ҷо мо ҳар хел хандаҳо, ҳар хел анекдотҳои тоҷикиро метавонем бихонем ва ғайр аз ин бисёр сомонаҳои дигар ҳастанд, сомонаҳое ки новостиҳои тоҷикиро нишон медиҳанд. Мана масалан мо тавассути ин телефон ворид мешавем ва дар он ҷо новостиҳои тоҷиконаро мебинем ва мехонем ки дар бораи Тоҷикистон чӣ навигариҳо рух дода истоданд. Супер AMOLED экран ин як эҳсосоти зинда будани телефонро ба мо нишон медиҳад. Вақте ки мо чиликамонро дар экрани телефон мегузорем, мо бошад бо ҳамин чиликамон ҳамон ҳарф ё ин ки ҳамон сурате ки расида истодаем, чиликамон ба ана ҳамон мерасад ва ин бошад як намуд эҳсосоти зинда будани телефонро, яъне зинда будани ҳамин экранро ба мо нишон медиҳад ки бениҳоят форам аст ҳангоми истифода бурдани чунин телефоне ки экранаш супер AMOLED аст. Дар Россия нархи ин телефон 18890 рубл ва ман бошам ин телефонро аз AliExpress, яъне аз Хитой бо нархи 10600 рубл, тақрибан 8000 рубл арзонтар ман ҳамин телефонро харидорӣ намудам. Аз ҳамин сабаб агар кадоме хоҳиши ҳамин телефон, чунин телефон харидаин дошта бошад, дар описанияи ҳамин видео ссилка барои кешбек мемонам ки шумо метавонед тавассути кешбек онро харидорӣ намоед ва ссилкаи ҳамин телефонро низ дар сайти AliExpress аз он ҷое ки ман харидорӣ намудам дар описанияи ҳамин видео менависам, ворид шавед ва агар хоҳиш дошта бошед харид кунед. Агар шумо хоҳед ки мо боз як навори видеои дигар дар бораи сомонаи интернетии AliExpress ба шумо пешниҳод намоем, чӣ гуна аз он ҷо харид кардан дар кор ки ба фиреб нарафтем. Дар асл дар сомонаи AliExpress ҳастанд фурӯшандаҳое ки умуман фиреб мекунанд ё ин ки чизҳои некачествени мефурӯшанд. Аз ҳамин сабаб бояд ҳушёр будан дар кор ва донистан дар кор ки чӣ гуна дар он ҷо мо харидорӣ кунем ки ба фиреб нарафтем ва ҳамон чизе ки мо харидорӣ мекунем бояд качествоаш нағз бошад. Агар хоҳед ки дар ин бора мо барои шумо маълумоти пурра диҳем, тамошо кунед, поделиться кунед, лайк монед, дар комментариҳо фикрҳои худатонро бинависед. Мо бошем кӯшиш мекунем барои шумо чунин наворҳоро дар бораи технология ва чизҳои дигар барои шумо пурра наворҳои видеоӣ барорем ва нақл кунем ва ба суолҳои шумо посух бигардонем. Бо шумо буд Матин Муҳиддинов. Хайр.